ассалому алейкум дӯстони азиз, созе назарин саломатиё хуба. Ина духтарако бисёр хоҳиш карден, боз ҳам дидена анамихе 3D-ҳои фасони бесангама шумода навор гирифтам. Гулошон бовар кунед ҳамха бисёрай, ҳамха хушрӯвай. Гуло ишаишта фасона, ишаишта фасон. Ҳамаш гулои хадавой марҳамат. То охири навора тамошо кунед. Каседа дар корай як либос 60 сомонай. Доставка аз ди либос болояй. Марҳамат интихоб кунед дар равакак шумода бурда расонанд. Мана беҳтарин ранго бо нархи дастрас. Касоне ки тамошо бидони азиз, касоне ки оптови мегиранд, оптовиш бо арзон мешава. Мана марҳамат беҳтарин интихоб бо нархи дастрас. Шумора интизорай. Мана тамошо кунед, интихоб кунед дар рав бурда шумода расонанд. Мана глора бинед хо чихе бисёрай. Сангдоршам ҳастай тамошо бино. Сангдорош нигоҳ кунед. Ина намудо ҳама бесангая. Дидестен духтаро чихе хушрӯчаанд. Ана бо сангдорам дора, сангдорош заводскояй. Мана бинен. Сангдоршам хушрӯвай. Духтаро сангдороша бинен, сангдорошам фасонай. Сангдорош ина ми намуди санго медонен чанд смай. 70 сомон як либосай. Айдата боло доставкай. Марҳамат касе оптови мегира бо арзон мешава. Марҳамат ина гулоша дидена чихе хушрӯвай. Гуло ишаишта фасон иям ишаишта. Мана беҳтарин гуло, беҳтарин санго бо нархи дастрас. Иқа хушрӯ будай иё гулош. Мана марҳамат иша бубинен. Мана кадомеша мегирен, тамошо кунен, интихоб кунен. Мана ина мудора бинен. Интихоб кунен дар равакак шумода бурда доставка мекунанд. Мана дидена ма рақамора мемонам дар рӯи экран. Касонеда ки дар корай марҳамат скриншот карда партоен ё нависен расмошам мепартоентона ба азур тамошо карда интихоб кунен. Як гили фасони дигаш ина гилакай гилмайда марҳамат гилш хушрӯвай бисёриё гилмайда мепурсанд. Ина гилмайдаи фасони хушрӯ ҳамаги 70 сомон сангдорош. Доставка аз ди либос боло. Мана 60 сомон без сангош 70 сомон бошад сангдорош. Гилора дидена чихе бисёрай. Ҳамаи ҳамино новинкаянд. Ина духтаро агар вариантора ҳамаша надида бошем бо нависен расмоша мепартоянд. Ина дидена чихе фасон, чихе хушрӯ духтаро. Аҷоибот марҳамат беҳтарин варианти анамхел паплинои фасон. Ина иёша нигоҳ кунед гилкалон бисёриё гилкалон мехоҳанд. Гилкалоншам бинен чихе фасончая киртада платьяда двойкада аҷоибот мебиёя. Вақте медузен хушрӯи бад мешава. Мана марҳамат ина гилорам дидена чихе хушрӯча и новинкаи тамошо бино. Новинка дар корайтона мисол без санг дар кор сангдор ҳамаша шумо метавонед аз амин навор интихоб кунед доставкатон мекунанд. бовар кунед нархи беҳтарин додестиянд. Мана бо нархи дастрас омада харидорӣ кунед. Дархост кунед доставкатон кунанд.